Алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сои Ҳамакора канали YouTube дори бахтака правильно? Ана бародаро ин кора нав сартагаи бародари мо шумо ҳама каса метонем фикротона дар комментария банависонем айоиди коруша ва дастгириша фаромӯш намекунем лайкора мемонем дӯстони азиз ҳама каса ба хотири ман. Салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сои Ҳамакора ка сози акаҷон хуби ака дар бораи ҳамин камтарак мо дар маълумоте бинандагон дар канали YouTube дори бахтака правильно? Ана бародаро ин кора нав сартагаи бародари мо шумо ҳама каса метонем фикротона дар комментария банависонем айоиди коруша ва дастгириша фаромӯш намекунем лайкора мемонем дӯстони азиз ҳама каса ба хотири ман лайкш мемонем ва касоне ки подписчикои ман мебинад ҳатман подписатсия кунед дар сообщение бинависонем ки аканали Сафархон ТВ подписатсия кунем. Ака Амирхоном амиҷара ҳозир ремонт кардагӣ камтар маълумот мо давте ки заминша ранг кади ё болоша чӣ задаги ами ба шпаклёвка ремонт шудаги ё ба ягон чизи дига ака? Хоб заминаш травертини фасада сиёҳ ранги сиёҳ фасади травертини замини сиёҳ сиёҳ значи сиёҳ ҳам аст яъне травертини фасад бале бале болоши болошам травертини сафед аст заминша сиёҳ кади болоша сафед кай ана бисёриҳо бародарон амина баранг мекунанд ба вадамисионка мезананд ин бародар ба вадамисионка задаги неста ҳамаша ба фасадни травертини задаги ба чӣ хотир ака ба чӣ хотир ба фасадни травертини дуруни хона зади дуруни хона дам хусусияти хуб дорад на хирш кунанд ё ки чирк шава мешӯиш ҳеҷ чиш намешавад намешавад канеша фасадни травертини ба қуввате агар качествои хубша бигем бародарон беҳтарин меояд ва пони фасад айнор то охир ҳамаша ба фасади травертин истифода бурдагӣ рисункара ба чӣ хотир бироварда дари дар дар даруни хона хоб рисункара бировардем ба хотире ки дар буд ҳамин рисункара задем дар инҷа бои хеле намои рӯпаруи значит мисоли тари хаҷалкунанда айсна баге тора зади хайпи сунипсипон ҳамара болора чӣ варемон акака хоб болора хнукай ҳавои нахтор медонем зимистон ҳозӣ намешавад ба сабаби қоқ нашиданаш ҳамин хел мо як чикем тамом значи ира ҳамара мази каги шукука мекунӣ баъдан ак гор мекунӣ багето гирд манаша мезанӣ хулоса бародаро дастгира фаромӯш намекунем пирра навор мекунем пешка шумо мегардонам кори ҳами акара айҷаси иншоалло қатиш ҳамкорӣ мекунем дастгириш мекунем мо якам тарак вақт доштем омадем хостем айҳоли ака бифаҳмем ку тарзи кори ана ремонтиш чӣ хелак ва дӯстони азиз ҳама каса медонем дар комментария менависонем фикрҳои хитона ва номерот ҳаста каналда хай номерот ҳам дар канал мемонам шуд барои заказ исуса номерашам мемонам дар ватсапш метавонем муроҷиат кунем ё ки зангиш бизанем қатишам суҳбат чием наву кора старт кардаем иншоалло нархои арзон ва дастрас қатӣ кортҳома буд мекунад. Ина бародаро чӣ хел дида истодаен ин акаи Амирхон пони танаи синара овқатӣ ва ба вале ки ов тар кардеста шуби нам бигира вақте нам гирифт и хезонданаш осонтарак мешавад ана як слои ду слои тар мекунад танаи синара баъданаш патиқатӣ ина чӣ хел тоза кардагиам хел пони гирд ва наи синара тоза мекунанд баъдай тоза кардан грунтовка баъдай грунтовка задан қоқ шидан метавонанд битон контакт истифода баранд баъдай битон контакт корро сар мекунанд навори праш ҳамаш ҳастае видеоро то охира тамошо кунед дастгира фаромӯш накунед бародаро фикротона ҳатман дар комментария бинависонед оиди кори акаи Амирхон. Акаҷон ина хона пони уже тайёр шидагияку ира пони тоза кай ба чӣ тоза кади ака ира ина хонарна шпатем қад тоза кунем шуштем танаи деволора ина ҷои обо маълума ина атиёкои додагитака огза шуштем тоза кардем тайёрш кардем барои чистовойша ака баъд ака аму точкое ки нам дора ака ина нигах ки нам дора нам хел нам омадаги неҷам намай ба фикрам ки идай боло офромадаги ака баъд ипушам ба ниҳай ака ами ҳолатода бояд чико кунем ака ами нам ҳамаи ами гум шава натова мақсад пасмена ғам монад таранги ами бори дувайнои бо ремон накунем варианти беҳтаринаш барои мо ина битон контакт дорем касое ки дар Москва кор мекунанд иминои ҳамво медонанд битон контакт барои чи аст навози мо ҳамин битон контактам мезанем бо ман гуфтам ин ранги сирхай эмурсия албатта танаи девола сирх мекунӣ ака ин битон контакт бо ҳамин на
значит тар мекунӣ якам хел вокруг сенара мезанӣ. бале хуб дида мезанам. Он аввал грунтовка баъдан бетон контакта мезанӣ яками хел. бале грунтовка. значит беҳтарин ай бародаро ая то набурорем ки бетон контакт ҷое ки намай шӯрай амун ҳолатҳо да истифода барӣ беҳтарин ай нигоҳш кунед. баъд ами качествои қиматтаракша бигирем бо хубтарай ами нархш чанқа қимат боша он качествоаш созай баъзеҳош ҳастай арзонай о истифода набарем. баъд ай яка стил амун стили пешнаремон мешава ами хела ка пешнач хеле ки буд якум наворда ҳамун мешава. значит нига бетон контакт мезанӣ яка примерно чанқа ждат мекунӣ ки баъдан бо кори дигари тасар кунӣ. чанд вақте ами бародаро истифода мебаранд бисёриёш худшон мезананд ака бетон контакта задам баъдан чанд қапас истифода мебарӣ ака ва болош чанд қапас кора сар кардан мумкин аст. агар тобистон бошад ним соат то як соат хоб бизанем ждат кунем қоқ шава баъд сар кунем ака ами хел зимистон дай намо печка мемуне ба печка печка сертификати значит пони қоқ мекунем баъдан кора сар мекунем. фаҳмо акаҷон хай ака барори кор худа кора буд кай бо навор мекунем пешкаши бародаро мекунем. чӣ гуфтаем бародароро? бародаро як дастгирии шумо фақат пешравии мо аст. иншалло дастгирӣ мекунем ҳама каса лайка мемонем подписа мекунем бо навори хуб ай пешай худо нигаҳбонтон боша бо дарчи чизсавоишам навор мекунем пешкаши мо мегардонем. чӣ хел дидаи студент бародаро акай амирхонмон полни танаи стенара сиёҳ кард тайёр кард танаи девола барои скотч задан кирпича баровардан ҳозина ай замин то болора ҳама задагӣ тайёрай ва тарай ира камтар месем нигоҳ мекунем печка мезанем танаи стена қоқ шава полни баъдан метонем танаи девола скотч бизананд баъдан коршона сар кунанд ба ҳамин хотир бародаро дастгира фаромӯш намекунем лайкора мемонем ва фикрҳои хуб барои акай амирхон менависонем дар комментария. ва ина бародаро полни танаи стена ремонт шидагӣ тайёрай чӣ хел яка гуфта буд ба декоративи сиёҳ сафед истифода бурдагиам баъд скотчи 1 сантиметра қати ҳам рисунка ҳам кирпичҳои танаи стена задагӣ тайёр кардагианд ва баъдан қоқ шидагӣ ай болош лак бо истифода бурдагианд ки барои моиш нишидан ва гулакҳо хат бикашанд доғ поғ бимонад танаи девола шудан. ва касони дар охир ремонтҳо маъқулай дар номерои болои экран мондагӣ метавонем муроҷиат кунем ба нархи арзон ва дастрас қати иншаалло кори ҳар як шуморо буд мекунам ва ҳама каса ака як фикрҳои хуб ва беҳтарин дар комментиш менависонем ака мотиватсияш баланд шавад рӯҳияш ва кора хубтар ва беҳтар барои шумо кори хуб ва беҳтара пешкаш гардонам бародаро. ва рисункаи гирди дара рӯпарӯ рисунка зай рисункаи беҳтарин зай идеяшам идеяи хуб ба он хотире ки рӯпарӯ ай синамедрои рисунка дора ай синамедрои рисунка дар дора калидор ва шумо метавонед дар балкон калидори хона ё ки дар кухни амира истифода барем ин истифода барем беҳтаринай ва танаи девол барои нам грибок ҳамин чизо и хубтаре ҳам бетон контакт дора ҳам фасад тил задагиай ва болои потолока чӣ хел яка худаш гуфта буд ира буд кунанд мақсад задагиҳошон тарай олӣ шкурка мекунанд полни ремонт карда ва пешкаши шумо мегардонам ва дастгира фаромӯш намекунем лайкора мемонем.